идома дорад шоу барнома имкон ва дар меҳмони мо ҳастанд Тамина Раҷабова. умедворам ки суҳбати ҷолиб хоҳад буд ва умедворам ки мавзӯи суҳбати моро фаҳмидин ва бубинем ки оли мо пештар аз ё берун аз эфир ба Тамина гуфтам ки аз байни чанд миллион одам барои истифода дар ҳамон проекти халобӣ интихоб кардани симои шумо маъниш ҳамин аст ки оно аз шумо дида хушрӯтар наёфтанд ба фикрам. Баҳ чӣ гӯям ман дигар гап руст кард. зеро ки онҳоам ба фикрам ки мекобанд мебинанд ки ки кадом як мавқеъ дорад, ки зиёдтар мавриди таваҷҷӯҳ аст. баъд сурати ҳамон нафара мегиранд мегузоранд ки мардум ба он бовар кунанд ки воқеан ҳам ҳамин гуна ҳолат ҳаст ва баъд мақсадҳои халобии худро пиёда кунанд. боз як чизи дигар қуш мекунам, тоҷикӣ карда гӯем, яъне ки бо ба касе ки боварӣ ҳаст, ба чеҳраи касе ки боварӣ ҳаст, ҳамуна бо зиёдтар истифода мебаранд. бале воқеан. вале аслан шумо имрӯз мо ҳам шумо барои он даъват кардем ки шумо худатон аз ин минбар бигӯем ки воқеан ҳамон чӣ ки дар саҳифаҳои интернет мебинем бо истифода аз саҳифаи Азия плюс ва чеҳраи Тамина Раҷабова ин аслан дуруғ аст, ин фейк аст. ин хабарест ки ба он шахсе ки саводи расонаӣ дорад, дониши хуб дорад, бовар намекунад. амхел 100% гапатон дуруст аст ва медонед бароям чӣ ҷолиб буд. Амин кор шуд то оне ки мо бо Азия плюс маслиҳат кардем ки ман интервю медиҳам, интервю опровержение ки яъне ки ин кор дуруғ аст, ҳар дуи моро истифода бурдан чеҳраи маро ва номи Азия плюсро. хешам занг зад ва гуфт ки дар як корхонаи бисёр ба нуфус кор мекунад, бисёр корхонаи хубу шинохта агар номашро гирам, яъне ки дар ин хел корхона тамоми одамони босавод кор мекунанд. ва ҳамон кас боварӣ карда ба хеши ман гуфтааст ки бубин Тамина Раҷабова ин сайта реклама карсудааст, яъне бале, яъне маълум мешавад ки чеҳраи боваринок аст, ман бояд ки ҳамин $100 ва $100-ро гузоштааст. ман шок ба хешам гаштам, гуфтам ки о чӣ хел натонистед ки сайти ман дароед, инстаграми ман, фейсбуки ман бубинед, ман худам гузоштам ё не. яъне ман боварӣ намекардам, аммо воқеан буд аз шахсоне ки метавонанд бовар карда пули худро гузоранд. мо вақте ки барнома таҳия кардем Тамина вобаста ба мавзӯи халобиёт дар интернет, мо акнун номшона нагуфтем, ба онҳо суҳбат накардем, лекин дар бораи онҳои маълумот гирифтем ки худашон иқтисодчиянд, маълумоти иқтисодӣ доранд, вале даҳҳо садҳо ҳазор сумашона гирифтанд. вале онҳо намегӯянд ба хотире ки шарм медоранд, ба хотире ки намехоҳанд ки дар борашон ки нохуб суҳбат кунанд. ба ҳар сурат онҳо тавонистанд ки бо ҳар роҳи фиреб пулҳои намин гуна нафароне ки воқеан онҳо бояд ба мо саводи иқтисодиву маърифати молиявӣ нишон бидиҳанд, пулҳои онҳоро худашона бечораро гирифтанд. медонед, ман аз ҳамин ҳозир моменте ки дорем мехоҳам истифода бурда як чиз дигарро бо нақл кунам. каме пештар, шояд ки ягон ним сол пеш буд, тирамоҳ буд, як нафаре, ман намедонам ӯ ки буд, аз номи ман истифода бурда, яъне ки писари ман касал шудаасту, аз мардумон тариқи WhatsApp худашро Тамина Раҷабова гуфта аз мардумон пул хоҳиш кардааст. ва он нафароне ки манам мешинохтам ба ман навиштан, гуфтам худо нишонат диҳад, фарзандам сиҳат саломат, тинч, солим, ягон мушкилӣ надорам, илтимос бовар накунед. яъне бо ин роҳ ҳатто сурати мана дар WhatsApp монда истифода мебаранд. галасавои роҳӣ намекунанд, тариқи навиштан ки ман изо мекашам, шарм мекунам, ман чеҳраи шинохта ҳастам, вале имрӯз мушкилӣ дорам, фарзандам касал аст, илтимос ягон ҷо ба паҳн накунеду ҳамина гап занед. ва буд нафаре ки гузаронда, вақте ки ба ман баромад, гуфтам ака, мана овозама тамоми халқ мешиносад, натонистем ки телефон кунем, гӯем ки Тамина мумкина қади ту вохӯрм ҳамин гап роста ё не. яъне о мардум, илтимос инқадар зуд бовар набошед. ин беҳтарин тавсия аст ва фикр мекунам ки мо ба ин мавзӯъ боз камакак баттар бармегардем. хуб, шунаванда азиз, мустақиман дар эфири мо нишастанд Тамина Раҷабова, ҳунарманд, кинорежиссёр агар гӯем. хуб, ва оли мо ба мавзӯи театру кинову синемо бармегардем камакак баттар. хуб, шумо метавонед ки паймои худро бинависед дар Telegram 88400107 ё метавонед бевосита занг бизанед. мо оли суҳбат кардем дар мавриди як фейк, як хабари дуруғ ки дар интернет паҳн шудааст бо истифода аз саҳифаи Радио Азия плюс ва Тамина кай гуфтанд ки ин дуруғ аст ва ин бовар накунед. ва аслан боз дар заминаи ин бо чанд хабари дигар ҳам гуфтанд ки ҳамин гуна овозҳоам паҳн шуда буд. ва фикр мекунам ки гурӯҳҳои қаллобӣ аввалтар аз ҳама кам дар бораи шумо менависанд ва мебинанд ки шумо чӣ хел ба ин вокуниш нишон медиҳед. ва баъдтар фикр мекунам ки баъд ба қадамҳои ҷиддитар мераванд, чун шумо гуфтед ки як бор аз номи шумо навишта буданд ки ба писарам гӯё пул дар кор аст.
خب شنوندگان عزیز، در این گونه حالت‌ها خود صورت تخمینه است، خود صورت نفرای دیگر. شما البته با او بنویسین، زنگ بزنین، پرسین که این خبر راست است یا نه و فکر می‌کنم که اکثریت اون خبرهایی که اینجا پیدا میشن اونها دروغ هستند. خب و فکر می‌کنم که شما در مورد تصمیمتان خواهید گفت. وقتی که دیدید که این خبر هست، بعد چیکار کردین؟ چیکار کردن ممکن است در این گونه حالت‌ها؟ با نمیدونم کارمندان مقامات مراجعت کردین یا ویدیو ثبت کردین یا چیکار کردین؟ یکم حالتی که همین خیلی من دیدم و خفگاری از آزیا پلوس کردم، چون من گفتم یعنی شما یک اینفورماسیون اگینست اینقدر به حرمت به عزت شما دیگر کار نیفتین، یعنی که در همه چیز شما میخواین چهره میدین استفاده برده برای خودتون نام سازید. ولی این فکری یکم بعد که گفتم ایستا تامین واز بین شو اول درو خون درآمدم اینترویو خوندم، گفتم واه و بیچاره هم نامینو استفاده بردن هم نامی منه. در حال برای منیژه نوشتن که گفتن که تامین هم نامی ما رو استفاده بردن هم چهره شما رو، بیایید ما باید که اینترویو وایسیم اپروورژنیا. گفتم البته با جان و دل و همین چیزا دو کاسه تصمیم گرفتیم. من اومدم و در آزیا پلوس خودم برآمد که گفتم که التماس مردم هوشیار باشید، باور نکنید. چون باز یه بار دیگه تکرار میکنم، سبحان عصر 21 است، همین قدر آسان است اینفورماسیون رو سویریت کردن. یعنی درایید به همون سایت‌های چهره‌های شناخته کنی خودشون گذاشتن یا نه. درست است کو؟ بخیرم همین طور است. خب در زمینه همین میدونین سبب اساسی این دانشی کمی مالیوی مردم است. به نظر شما چه خیلی باید کرد، چیکار باید کرد که سواد رسانه‌ای بالاتر شود، دانش‌های مالیوی مردم خوب شود، مردم استفاده درست برده توانند اینترنت؟ چی باید کرد؟ نهایت سوال درست، چون من الکی راوی بودم در چارابینی بانک ملی اوید انا همین سوادناکی مالیوی و البته گفتن میخوام همین کاری که همینا میکنن و بانک های دیگر درباره گذرانیدن فستیوال های سوادناکی مالی همین باید با محض 10 کرات زیادتر شود که مردم آگاهی داشته باشند از سوادناکی مالیوی. بهترین خیلی ما انتظار هستیم که کدام یک برنامه رادیویی و تلویزیونی را مبلغ گذاری میکنن اونا بانک ها من در نظر دارم، به خاطری که وقتی که با واسطه کدام یک بانک فریب میدین این البته یک ننگ برای خود همون مسائل مالیوی هم هست. اونا باید کمک تصمیم بگیرن، کمک کوشش کنن که کدام یک برنامه ها را پیشنهاد کنیم. انا از این گپی گفتگی شما میتونن بانک ها برنامه شما را اسپانسر کنند و همین سوادناکی مالیوی رو چون شما تماشابین زیاد دارین، شما رو دوست دارن، سبحان با سخن شما باور میکنن، از سخن شما میتونن گوش کنن. تو رهبر یک مؤسسه مالیوی را همین گونه در سخن‌های قلابی استفاده نبرن، اونها با فکرم که همکاری نمیکنن، مبلغ جدا نمیکنن برای این کار. با فکرم همین گونه. خب شنونده عزیز، ما با موضوع بانک و قلابی و با موضوع استفاده صورت تامین رجب برمیگردیم و ما بیایید در مورد سینما صحبت کنیم. خب تلویزیون شما با قصد موفق شدن در سینما قریب که ترک کردین نه؟ بله. خب پشیمان نیستین از این چیز؟ میدونید خدا رو شکر تا حال نه یاد میکنم ها، اما پشیمان نیستم، چون یک راهی رو تصمیم گرفتم که ادامه همین کاری تلویزیون از گم خطا نمیکنم. بخیرم ما همین گونه یک دختره که بسیار خوش چهره زیبا داشته با توقی تاجیکی بسیار پزمان شدیم در صحیفه‌ای در من نوارها در تلویزیون و میشد خلاصه که خودتون هم پزمان شوید، استودیو رو افیر مستقیم رو اخبار رو نمیدونم با کدام یک برنامه دیگه یک داشتین، میشد که پزمان شد یک دلتون گم میزنه. این گونه حالت است؟ هم پزمان میشم، هم باور میکنید که شب بعضن در خوابم میدارد که چون همیشگی با افیر دیر کردستم، ساعت نگاه دارم خندم میگیرد، از خواب میخیزم بگم که مانده است. یعنی 15 سال کار کردم در تلویزیون، قریب 15 سال و این شوخی نیست. یک قسمت که کم که کوتاه عمر گذشته همونجا. خب میشد که گفت که اولین نفری که شما رو به سینما دعوت کرد یک خانم کاری بسیار ناخوب برای تلویزیون کرد، میشد خیلی گفت؟ ها میدونید برای چی؟ به خاطر چی بود اون نفر؟ مرا در جاده سینما 2 نفر باز کردن، یکیش یونس یوسفوف، دیگهش سعید قادری و همین 2 نفر همون وقت همین خیلی لحظه ها بود که در تلویزیون من پنهان میکردم با دویده کده که نسوی تاجیک فیلم میرفتم نقشم بازی میکردم، چون میخواستم با آمده افیر پخش مستقیم ما در وقت و ساعتش میگذروندم. باز یک جالبیت دیگر، کریر ساختن آسان نیست. من 5 سال در اول کار کردن با تلویزیون سفینه اتپوس گرفتگی نیستم، یعنی من کار میکردم همین گونه، بعدن یاد گرفتم اتپوس کم میگرفتم و در کینو صرف میکردم.
خوب. یعنی دم نمیگرفتم، بعد می اومدم باز جای کار تلویزیونی سفینه رو کارش رو دوام میدادم. همین گونه تا جای خودم رسوندم که در بیمارخانه افتیدم. از اون که دیگر قوت نموند از دوادم و بعد همین تصمیم گرفتم که نه دیگر بس. خیرم ببینین چند نفر مثلا نرگس خواستیم چند روز پیشتر دیدم که گفت که من تلویزیون ترک میکنم میروم با بلاگینگ با اینترنت رفتم. خب البته گزارش‌های بسیار عجیب دارد و راست تلویزیون میدونید تاثیرش چه خیلی بود که اون کور مثلا افیر نوور ثبت پیشنهاد در تلویزیون خیلی خوب یاد گرفته است، ولی در اینترنت یکی از کانتنت بسیار خوب و با معنی هم نرگس میکنه. یعنی تلویزیون یک تجربه داد و همین تجربه تلویزیون در سینما برای شما در کار شد؟ در کار شد، چون پخش مستقیم خود خیلی خیلی تو رو کشوده میگرداند، چهرهت رو کشوده میگرداند، ملکه‌ای که داری، مهارتی که داری اون رو زیادتر پروفسیونالی میکند و البته که در سینما کمک کرد. میدونید خودش همین پخش مستقیم تربیت میکند یک در جاده انا همین تلویزیون یک سالدت رو، چون تو همیشه باید آمادگی داشته باشی برای که میتوند یک فرمانهای پرزیدنت جمهوری تاجیکستان آید، مثلا یک دیکتاتور دیگر میتواند کسل شود، یعنی که تابش میتواند بلند شود، ناخوش خودش رو حس کند، یعنی که تو باید آماده او رو ایواز کنی با پخش مستقیم برای و تو همیشه به مثل یک سالدت هستی آماده ای برای تیز برای پخش مستقیم برآمدن. البته همین خودش یک تربیت است. بله بله بخونم. خب بعد از اون که در شما دیدم که یک نفری هستید که یک جوهر دارین برای سینما و برای اکتریسا و برای کارگردانی و شما تصمیم گرفتین روین و تحصیل در مسکو ادامه میدین. خیلی همین خیلی هست، چون من بسیار خواهش داشتم و حس میکردم که یک چیز بزرگتری کردم میتونم به همین خاطر. و این چی دانشگاه بود، چی فاکولته و چی خاطره از اونجا موندن؟ من سال 2019 تلویزیون رو خیر و خوش کرده با دعای استادان دعای نیک رو گرفته خیر و خوش کردم و داخل شدم به Всероссийский государственный институт кинематографии در شهر مسکو. این یک عجیب تحفه خداوند برای من شد، تحفه حیات. و همین قدر استودنتی زور بودم، همین رگزکم در پشتکم تیز دوادم که تمامی درس‌های میگذروندم با غیر از اونی که در گیک میخوندم توانستم шоу-школа Останкино داخل شوم نیم ساله با اونجا ораторское искусство و در رادیو برنده بودن رو آموختم. خب همه اینا جمع کردم که پاندمی شد. باز یک سال خواندنی دیگرم ماند. در این بین با همه بالاش میلی ما قدر زود میخواستیم با شوهرم کودکدار شویم، اما از 10 سال حیاتی ما 7 سالش ما نشدیم کودکدار و خداوند انتخاب کرد محض همین وقت رو، یعنی من همین قدر حرکت کردم داخل شدم. در بین خواندن من خالد جان به دنیا آمد. یک قسمی درس آنلاین میگذشت در وقت پاندمی، خالد جان در دستم، دیگریش ماند همین خیلی. بعدن من کمی پیشتر رفتم. سبحان خی بخشش باید شما با فکرم سوال میدادید، منم خیلی نقل کرده رفتم. درست است. درست است. شخصی که همین نازکی همین سوال و جواب در مسکو خونده است، همین گونه از دیگه سوالای منم تامین جواب میدید. بعدن خالد جان 10 ماه کردم و در دستم گرفته پریدم رفتم شهر مسکو. یعنی از همه چی ادکاس کردم، از نقش ها برای که دعوت میکردن که استودیو تاجیک فیلم. اون لحظه خالد جان مایده در دستم، میگفتم نه من اون عذاب با گپی خوب با گپی بد نه، عذابی که میکشیدم، یعنی من میدونم که در کوه پشت زندگی کردن و یک فیلم رو در یک فیلم کار کردن و ثبت کردن بسیار دشوار است. کجا با یک طفل مایده میبری قطعید، یعنی خودت بازور میری. و خب همه اینا پس سر کرده کودکم گرفتم رفتم شهر مسکو که انمون خواندنم تا آخرش رسونم. و پیش از پریدن یک بار نیت کردم که کار دیپلمی ما گیرم، نیت کردم، اما نتونستم به خاطری که در بین خالد جان و در بین کار دیپلمی امین راستی اگر می توانستم شاید 2 قسم می شدم، ولی دل مادری برد کرد. من فهمیدم که این لحظه ها گذرنده است، یعنی خالد جان از تیز کلان میشد. من کار دیپلمی حالا میتونم گیرم و از کار دیپلمی دست کشیدم و کودک گرفته رفتم. گفتم نه من خوندن تا آخرش میرسونم و بعدا کار دیپلمی. خب اومدیم تا جای کار دیپلمی. چی موضوع بود؟ چی ثبت کردین؟ چی به نوار گرفتین؟ چی خاطره عجیب است از کار دیپلمی؟ ببینید سبحان، من درک کردم که من کارگردانی بودم که من میخواهم زیادتر تیماهای سوسیال تیما، یعنی اجتماعی، بله تشکر، زیادتر وابسته به مردمی که هست، انا همون موضوع رو انتخاب کرده کار کنم. پیش از اونی که پریدم با یک بار دیگر میگم، من انتخاب کردم یک موضوعی رو درباره
ноҳақӣ нисбати духтароне ки шавҳар мекунанду бубахшед акун дигар амин мавзӯъ аст, яъне ман бояд сар ин кор мекардам, яъне онҳо духтар ҳастанд, шавҳар мекунанд, аммо шаби якум онҳоро эълон мекунанд ки онҳо нодухтар баромаданд. ва ин хеле гуна история, яъне бубахшед фаромӯш кардам, қисса ташаккур, яъне ин гуна қиссаҳо зиёд ҳастанд байни мардум ва ҳатто сомонаҳои иҷтимоӣ ҳам ин чизҳоро менависанд. Аммо дидам ки ба ин мавзӯъ зиёд таваҷҷӯҳ аз ҷиҳати диди спонсорҳо нест, ки Насуди Тоҷикфилм гуфт мо туро дастгирӣ мекунем бо як қисми маблағгузорӣ, чун ту коргардони нав ҳастӣ, оли ҷавон ҳастӣ, ку бибинем ки ту чӣ метавонӣ сохта, баъдан ки бибинем ки кори хуб метавонӣ сохта, албатта баъдан пули зиёде ҷудо мекунем. Ва ин мавзӯъро ҳозир мегӯям шукр ки нагирифтам. чуба ҳоли ин мавзӯъро ман мегирам, сари ин мавзӯъ ман кор мекунам, аммо як коргардони ҷавон сари ин мавзӯъ кор кардан ҳоло вақт аст. акнун мавзӯи ҳозираи ман ки ман сари ин мавзӯъ кор карда истодам ба кори дипломии ман, яъне Валерий Бакич Аҳадов ки устоди ман ҳастанд ва дигар нафароне ки сари ин мавзӯъ кор карда истодаем медонанд, инам як мавзӯи ҷолиб аст. ҳозир мегӯед ваҳ, яъне мавзӯи вич спид. ваҳ, рост. ба хотире ки мегӯм ку чаро ман як мавзӯи осон интихоб намекунам, яъне ман ҳозир ҷавон коргардон ҳастам, интихоб як мавзӯи осон дар бораи як қиссаи зиндагии як нафаре ки хеле осонтар аст, сабуктар аст. Не, ман кофтам, чун дилам бояд ҷиз гӯяд. амин тоҷикӣ када гӯям, дилам бояд ҷиз гӯяд. агар ҷиз нагӯяд, ман наметавонам ба ӯ даст зада, наметавонам ҳаракат када, тамоми корам монда сари ӯ мавзӯъ кор када. ҳамин қиссаи ҳамин духтара вақте ки ман фаҳмидам ин дар асоси қиссаи воқеӣ аст, реальная история. вақте ки ҳамин духтара ки ман бо ӯ вохӯрдам ва бо ман нақл кард, ҳамин хел дилам сӯхт ба ҳамин гуна нафароне ки бо ҳамин вирус гирифтор ҳастанд. гуфтам ман бояд саҳми худама дар ҷомеа тариқи ин мавзӯъ гузорам ва кори дипломии ман ҳозир сари ана ҳамин аст, вич спид. хуб, фикр мекунам ки як мавзӯи бисёр душвор, лекин медонен чӣ чиз умедворкунанда аст. вақте ки шумо планкара бисёр баланд мегузоред, мавзӯи бисёр ҷиддиро мегиред, дар идома баъд мавзӯъҳои дигар фикр мекунам баротон осонтар даст медиҳад. Рост. хуб, ва умуман агар дар мавриди фазои эҷодӣ агар дар кишвар бигем, баъди таҳсил, баъде ки баргаштен, оли чӣ хел дарёфтед ин фазора, кадом филмҳоро худатон тамошо карден, кадом коргардонҳои мо ба назари шумо ки кӯшишҳои хуб доранд, дар кадом филмҳо шумо даъват шуден ва бевосита дар ҳамон майдони наворгирӣ аллакай мешиносен ки кадом филм яъне муваффақ мешавад. дар бораи ҳамин фазо чӣ мегӯед? хуб, аз ҳамон ман баргаштам соли 2023 аз шаҳри Москав ва албатта ки коргардоное ки на студияи Тоҷикфилм фаҳмиданд ва шукр ки маро дӯст медоранд, бо ҳамроҳи ман мехоҳанд ҳамкорӣ кардан. даъват кардам, даъвати ягонташона рад накардам, барое ки ман худам ташнаи синемо будам чанд сол, яъне ёд карда будам. якум даъват аз тарафи Далер Раҳматов шуд. ман бо ҷону дил ин даъватро қабул кардам ва дар як филме сабт шуд ки зиндагӣ зебост. имрӯз шумо дар инстаграми ман, дар фейсбуки ман метавонед бубинед ва дар инстаграми Далер ҳам метавонед бубинед ва премьераҳашам шуд ва мардум ҳам хеле ин филмро хуб қабул кард. нақши ҷолиб доштам ва ногуфтанам монад, шумо албатта медонед, чун дар ин соҳа ҳастед, ҳамин филм маҳз барои ман якумин ҷоизаи миллии маро дар ҷодаи синемо овард. яъне киностудияи Тоҷикфилм давлати ман якумин бор дар ҷодаи синемо маро қадрдонӣ кардан дар тӯли қариб 20 сол. раҳмат. беҳтарин аст. хуб, гӯё дирӯза как буд ба синемо ворид шудед, вале ҳозир мебинам ки дар беш аз 30 филмнома иштирок кардем. дуруст аст. ин зиёд нест? намедонам, вале ҳамин хел меҳнат кардам. занҳои дигар аз ҳунарпешаҳои дигар дар маҷлисҳо бад нигоҳ намекунанд? не, дӯстам медорам, бо ҳамаашон хуб ҳастам. яъне рақобати мо солим аст. ман аслан ба ҳамин рақобати солими миёни занҳо боварӣ надорам. барои чӣ? онҳо ба ҳамдигар метавонанд ки оғӯш кушоянд, бусобусӣ кунанд, вале корҳоеро мекунанд, нисбати якдигар гапҳоеро мегӯянд ки дар бораи шумо ин гуна гапҳо намегӯянд? хай, медонед, шояд бошад, барое ки ҳамон бахилӣ ҳар гуна аст. ҳаст ки ту мебинӣ ҳавас мекунӣ, ин бахилӣ нест. ҳаст ки ту мебинӣ афсӯс мехӯрӣ, зиқ мешавӣ ки чаро ту дар он нақш нестӣ. ва ман бо тамоми ин тарбияем ки чӣ хеле гунае ки ман ҳастам, халқ маро дӯст медорад, мешад лаҳзое ки ман бо ҳавас мегӯям ки ва ман ҳамон нақша мехостам иҷро кунам. аммо баъде ки ман коргардон шудам, мефаҳмам ки диди коргардон
ман буд ки дигар нафарро интихоб кард ва дар ҳамин лаҳза тамоми дилам кушода мешавад. яъне ман ҳамун интихоби коргардонро ҳурмат мекунам ва дигар дар дилам шаке намемонад ки барои чӣ ман не. яъне ман умедворам ки дигар актрисаҳоям дар ҳамин ҷода ҳамин хел андеша доранд, чун профессионал ҳастанд. хуб, акнун аз нигоҳ як коргардон шумо аллакай дигар мешавад бо шумо ҳамигуна ҳамчун коргардон суҳбат кард. киҳо ҳастанд аз миёни ҳамин ҷавонои мо ки метавонанд ки беҳтарин филмномаҳои масалан аврупоиву амрикоиро ҳам онҷо ҳам нақш офаранд, метавонанд ки дар ҳамун сатҳ бозӣ кунанд. мо дорем ҳамин гуна ҳунармандон аз миёни духтарон, аз миёни бачаҳо. агар ки ҳамин то гика хатм карданам ҳамин саволо барои ман медодин, шояд ман ҷавоб дода наметонистам. шояд ҳарчи мегуфтам ё ки баланди бад мебардоштам, ё ки мумкин пасти бад мекардам. аммо баъде ки худам коргардониро хондам, чун ҳар шанбе дар вгик мо доштем работа режиссёра с актёром и работа актёра с режиссёром. ин мавзӯи мо буд. устодамон мавзӯъ медод, мо мерафтем рӯзи шанбе дар рӯи саҳна бозӣ мекардем. ман режиссёр мешудам, шумо актёр, дофи дигар шумо режиссёр мешудед, ман актёр ва бо ин таҷриба баланд мешуд. акнун ба ин саволи шумо ҷавоб яктост. боз кардани як актёр, як ҳунарманд дар дасти коргардон аст. ҳамоне ки ҳунарманд мешад ва актёр мешад, ӯ ҳамаи чиро аллакай дорад дар вуҷудаш. худо хушбахтона дар ҳаёти ҳар як ҳунарманд коргардоне биёяд ки ӯро тавонад боз карда тамоми анамон маҳорате ки дорад. масалан ман то ҳоло бубахшед дар пеши гапатон бо зиёди коргардоно ман кор кардам, беҳтарин коргардоно ягон вай намегӯям кӯшиш мекунанд, ҳамин ба мисли ман чӣ хеле ки ман кӯшиш мекунам, ҳамин коргардонам кӯшиш кардастанд ки як филмои хуб гиранд. аммо ман ҳоли коргардони худаман наёфтам ки ман гӯям ки тахминаро 100% боз кард. яъне ки олиам дар ин самт коргардони мо бояд донишу таҷрибаи дигар дошта бошам. умуман барои як коргардони касбӣ, ҳирфавӣ чӣ чиз муҳим аст? таърих, адабиёт, намедонам журналистика, омор ё намедонам худаш ҳунарманд бошад бисёр муҳим аст, ё чӣ чиз муҳим аст барои як коргардон? коргардон бояд ки таҷрибаи баланди зиндагӣ дошта бошад. баъдан филмое ки бо драматургия вобастаи сахт дорад метавонад ба навор гирад. бубинед як чизи ҷолиб аст. устоди ман мегуфт ки шумо дар группа 25 нафар шитагӣ ҳастед. медонед ки аз шумо ҳамагӣ 4 ё 5 нафар режиссёр мешад. ҳама ҳам дигарашро нигоҳ мекунад, яъне ман, яъне ки дигарамон чӣ, дигаратон намешед, чун ин қадар ҳавас пайдо намекунед. яъне чӣ хел шумо хулосае бировардед? шояд ки 10 кас шавад, 15 кас. гуфт не. драматургия як чизе ҳаст ки агар шумо ҳатто ба академияи кинои Нью-Йорк дохил шавед, ҳатто дар он ҷо омӯзед, агар дар вуҷудатон набошад драматургия, шумо он драматургияро омӯхта наметавонед. яъне ин чизе нест ки шумо ёд гиред, бояд дар вуҷуд бошад. ба мисли ҳунар, ҳамин коргардони ман ҳамин аст, ба мисли ҳунар аст. яъне бояд аз ҳамаи чӣ бохабар бошед. чӣ хеле ки шумо номбар кардед, аз таърих, аз омор, аз иҷтимоӣ, аз ҳамаи чӣ, аз проблемаи мардум, ва бояд лаҳзаҳое бошад дар зиндагии ту ки ба туям ана ҳамин чизо расида бошанд. баъдан ту метавонӣ драматургияи хубе созӣ ё филми хубе гирӣ. хуб, ман медонед чӣ хел филморо дӯст медорам. ман дӯст дорам филмои фантастикиву чизо нестам рости гап. ҷангҳои кайҳониву чизоро ман хуш надорам, аслан тамошо намекунам. ман мехоҳам филмҳоеро тамошо кунам ки ҳаёти кӯҳистон, мардуми деҳа, об, ҷангал, ҳамин чизоро бисёр тамошо мекунам ва дӯст медорам. ман шумо дар андешаи кадом филм ҳастед ва филми дигаратон ё филми беҳтаринатон бояд дар кадом мавзӯъ бошад? ва ман тахмин мекунам ки мо ҷо масалан ман баъзе деҳаҳо меравам дар Тоҷикистон, бовар кунед фақат як сценарист намерасад ки як сценарий хуб бинависад. вагарна ягон хел медонед сохтакорӣ дар кор нест. ҳама чӣ табиӣ аст дар он деҳа, ҳама чӣ ҳаст, ҳамаи саҳнаҳо ҳастанд. баъзе деҳаҳое дорем ки бовар кунед медорем шумо ҳайрон мешавед. ва умуман шумо дар бораи филми ояндаатон фикр мекунед ки дар чӣ мавзӯъ бояд бошад? бале, албатта, чун ҳамаи коргардонҳо як нақшае доранд дар 5 солаи охир. манам як нақшае дорам дар 5 солаи охир. ҳозир ҳамин муҳим ки раҳи ман кушода шавад бо ҳамин кори дипломиям. ман кори дипломима гирам. ман нишон диҳам ки ҳамин ман Таҳмина Раҷабова тонистам коргардон шуда, чун ман худама баҳогузорӣ карда наметавонам, халқ баҳогузорӣ мекунад. он нафаре ки дар киноиндустрия ҳастам баҳогузорӣ мекунад. масалан шумо мебинед филми мана мебинед, шумо таҷрибатон баланд аст, мегӯед ки Таҳмина офарин, хайрият ки ҳамун чизе ки ту хонди дар ҳақиқат ро коргардон кард, тавонистӣ. ва ана ҳамин филм роҳи мана кушояд. баъд аз ин албатта ман 3 филми дигар дар ният дорам ва ана ҳамун чизе ки шумо гуфтед, ана ҳамун манзараҳое ки баъзан шумо меред мебинед, медонед мо киношнико чӣ мегӯем? Декоратсияи тайёр, декоратсияи табиӣ тайёр.
дар ана ҳамун гуна декоратсие ки шумо мегӯед, ман албатта ки нияти филм гирифтанро дорам ва мавзӯи ӯ ҷолиб аст. Ман намехом боз кардан, чун ягон коргардоне нашуд ки ба худаш каме ҳазлам кунем. Хуб, ин чиза ҳеҷ кас маън накардааст, яъне метавонанд ки идеятро гиранд. Ба ҳамин хотир он идея бисёр маҳкам аст, баҷо аст ва он ҳам дар як асоси воқеаи қиссаи воқеӣ аст ва худо хоҳад сценарий онро кам як нафар навишта истодааст. Чун инро буд кунем, худо хоҳад баъд онро ба дӯш мегирем. беҳтарин. ва фикр мекунам ки ба воситаи кино мо метавонем бисёр чизро нишон диҳем. Рост. вақте ки масалан дар кишвари мо масалан парчам буду, масалан нишону баъзе чизакҳои дигар доштем, ман он вақтро нав гузошта будам, ман гуфтам ки коргардону шумо ҳамчунро тарғиб кунед. Масалан мо беҳтарин чизоро дорем дар кишвармон, кӯҳову чизоро дорем ки бубинед дар як филми фаронсавӣ ҳамон манораи Эйфел дар кор нест, лекин коргардон қаҳрамонш ҳам мешинонад ки аз тиреза ҳамон Эйфелшон метобад. яъне онҳо мехоҳанд ифтихор кунанд ки мо Эйфел дорем. Бале. яъне мо ҳазор чизи дигар дорем ки коргардонои мо шумо онро бояд нишон диҳем ба мардуми дунё ки мо анамин чизоро дорем. Анамин гапи дили мана гуфтастен. воқеан ҳамин аст. ман хеле фикр мекунам ва тахмин мекунам ки оли мо ҳазор як истеъдоди кашф нашудае дорем ки онро бояд коргардоно пайдо кунанд, ба синамо биёранд. ва рост як мавзӯи доғи аст дар мавриди диплом доштан, диплом надоштан. ва фикр мекунам ки истеъдод ин комилан чизи дигар аст ва шумо аввалтар аз ҳама ба истеъдод ки такя мекунед ё не, ё фикри дигар доред шумо? ҳозир шумо ҳамин қадар саволи хубе додед ки баъзан дарди дили ман ҳаст ҳамин. бубинед субҳон, ҳозир шумо маҷбур мешавед ки ба саволи ман ҷавоб диҳед. ман тахминашон медонед ки ман масалан журналист, натоқ, мана бо рафтам коргардонӣ хондам омадам, аммо ман актрисае ки диплом надорад. шумо метавонед, маҳорати мана медонед, бозӣ мана медонед, шумо метавонед ки гӯед ки тахмина ҳақ надорад дар филме бозӣ кунад, чун дипломи актрисагӣ надорад? Не, ман хеле фикр намекунам. зеро медонед ман чӣ фикр мекунам? ман ба саволи шумо бо сухани Ардамеҳр ҷавоб медиҳам. ӯ мегӯяд ки дониш муҳим аст, вале истеъдод муҳимтар. дониш дар китобҳост, вале бо истеъдод бояд таваллуд шуд. ана ташаккури зиёд. ҳаст нафарое ки ташаккури зиёд Субҳон. ҳаст нафарое ки то ҳол мегӯянд ки мале Тамина Раҷабова ҳунарманд аст, аммо дипломи акторӣ надорад. яъне мебахшед, ман вгика хондам, дар вгик мо доштем маҳз рӯзе ки кори режиссёр бо актёр ва ман мешудам актёр. яъне ин барои ман хеле таҷрибаи бузург аст. ман дар саҳна бозӣ кардам, дар саҳнаи театри вгик бозӣ кардам. устодам ба ман гаштан гуфтан офарин, чаро дар театр бозӣ намекунӣ? яъне устодам баҳои баланд додан. медонед ами ду ректор бояд ду диплом шона, ами хел навиштаятша ба шумо ба ман диҳанд. ба шумо дипломи актёрӣ ва ман дипломи журналистӣ. бале. мехоҳам навишта диҳанд. медонед рост. мехоҳам ҳамин чиз аз байни фикри одамое ки дар ҷодаи ҳунару синамо ҳастанд равад. илтимос, ҳаст нафарони бузурге ки надоранд дипломи актёрӣ, аммо онҳо номи Тоҷикистонро баланд бардоштанд дар зиёди ҷойҳо. вале ин ки дигар давлат, мо агар Голливуда гирем, охир ними Голливуд актёрский диплом надорад. аммо имрӯз мо интизорем ки фалон актриса ки фалон актёр филмаш бурояду мо нигоҳ кунем. маҳорат. бале, инҷо дар мавриди киноҳои сердаромад навиштааст я шунавандаи мо. умуман кино бояд пул биёрад ё кино бояд баъзе идеяҳоро ва баъзе паёмҳоро ба мардум расонад? назари шумо чӣ аст? албатта кино ду тарафи танга дорад, две стороны медали. якеаш албатта ки бояд ана ҳамун идеология, яъне идеяе ки анамун коргардон мехоҳад, бояд ана ҳамуна тавонад ба мардум расонда. яъне як мардум як ҷое ки ҷамъ мешаду як филмро мебинад, бояд аз ҳамун филм баҳра бараду тарбия гирад. аммо коргардоне ки соатҳояшро барои филм сарф мекунад, пул маблағи ҷудошударо аз инҷо аз он ҷо гирифта барои офаридани филм сарф мекунад, он коргардон ҳақ надорад ки зиндагӣ дорад маблағ ба даст биёрад. яъне бибинед чӣ хел аст. ҳам бояд ки кино маблағ биёрад, ҳам бояд ки идеяи ҳамун асосии ки барои тарбия аст, барои пешравӣ аст, бояд ки расонад. бале. хуб, инҷо шунавандаи мо дар мавриди он навиштанд ки шумо дар телеграм саҳифаи асоситон нагӯед ки кадом аст, ва шунавандаи мо ҳам як саҳифара акс гирифтанд ки ҳамин аст саҳифаи асосии шумо? дар телеграм? не, инстаграм. дар инстаграм. ана ҳамин
298,000 подписчик дорад дар ҳамин манзил. 298,000 ин саҳифаи таъмин аст. хуб мавзӯи асосии суҳбати мо ин як фейк буд ки дар интернет пайдо шуд бо истифода аз саҳифаи Азия плюс ва таъмина имрӯз дар оғози суҳбат гуфт ки ин комилан дурӯғ аст, фейк аст ва ӯ аслан ба ин ҳеҷ иртибот надорад ва шумо ҳам шунавандаои азиз ба ҳамин гуна хабарҳое ки дар интернет мебинен фалониро ба суд дод, фалон ҷо намедонам кадом як корҳои дигар, ба ин чизо бовар накунед. аслан ин кори гурӯҳи қалобо аст ки вазифашон коршон ҳамин аст ва ине ки кӯшиш кунед ки ба банди онҳо наафтен ва маблағҳои худро сарф накунед. ҳаминтавр? дуруст аст. 100% гапат. خب من سایمان سوال سپاس میکنم برای شما. اگر کدام یک گفتنی دیگر برای شنونده‌های ما، برای مخلصان خودتان، برای اونایی که بخش خبری رو پزمان شدن با زبان روسی داشته باشید مرحمت. Что вы хотите, могу я Добрый вечер, уважаемые дамы и господа. В прямом эфире телеканала Софина информационный выпуск новостей в студии Тахмина Раджабова. Худам ёд кардам. Мы албатта дамы и господа нам мегуфтем, фақат мегуфтем ки добрый вечер, уважаемые телезрители мегуфтем. Ана хабуд буд рӯзо шукр ба телевизиони Сафина сипос. Ва як чизи дигар мехостам гӯям дар мавзӯ ки аммо ҳамон лаҳзаи суҳбат аз хотирам баромад, чун ана он саволе ки додан ку як шунаванда оиди ки филм бояд ки ҳам идеяро расонад ва ҳам маблағро. Ҳамин филми ман ки ман чуноне ки гуфтам сари мавзӯи вич спид аст, ҳамин қаҳрамони филми мо, ман масалан савол ба шумо, шояд шумо донед, мардуми ки дар ин масъала хабар надошта бошад надонад. Бубинед, метавонад ки як зане ки барои гирифтори вируси вич спид аст, фарзанди солимро ба дунё орад. метавонад воқеан ана шумо медонед ки метавонад, дуруст аст, аммо медонед чӣ қадар зиёд нафароно ман пурсидам мегӯянд ки не наметавонад. Ана ку ин лаҳза ман ҳамчун коргардон фикр мекунам ки дар куҷое, дар Тоҷикистон, дар кадом як шаҳраке ё ин ки ноҳияе, шояд як духтаре ки аллакай ба ҳамин чиз гирифтор шудааст дар хонаи торик шишта мегиряд ва барои зиндагии худ аллакай хат кашидааст ки дигар ман ба ягон кас лозим нестам, ман маризам. Не, ҳамон духтарак агар филме ки ман тавонам сохта бубинаду фаҳмад ки ин гуна занҳо метавонанд соҳиби фарзандони солим шавад ва зиндагиашонро хушбахтона баранд, ман барои миллатам, барои давлатам, барои худам шахсият шуда, барои ҳамаи он нафарон чӣ қадар чизи хуб мебиёрам. Яъне бинед ки идея чӣ хел аст мавзӯъ. воқеан ҳамин тавр аст. ман барои ҳамин амалӣ шудани ин идеяҳо барои шумо барор мехоҳам. ман ҳар касеро ки воқеан дар роҳи эҷод аст, ман фикр мекунам ки ӯ инсони оддӣ нест. зеро ки худи истеъдод, масалан каси шеър менависад, тарона менависад, сценария менависад, меофарад, чизе коргардонӣ мекунад. хуб ин як истеъдодест ки худованд онро ба ҳар кас намедиҳад ва худо кунад ки ин истеъдод барои шумо ҳам ном биёрад, шӯҳрат биёрад, пули зиёд биёрад ва умедворам ки ҳамин тавр хоҳад буд ва фурсати он расидааст ки аллакай мо онҳоеро дар фурудгоҳ истиқбол бигирем ки бо беҳтарин киноҷоизаҳо меоянд ба Тоҷикистон. ин фурсат аллакай фаро расидааст. зинда бошед. барори кор барои шумо. ташаккури зиёд субҳон. хуб шунавандаои азиз, мо як соати дигар дар ихтиёр дорем ва чанд бахши шоу барнома имкон дар пеш ҳаст. фақат шумо дур наравед.